Бебе, чӣ биромад, чӣ биромад, бинем, бинем, брат. Ява бинем. Якта телефони М Хорс 20 Pro. Як тамхе телефон харида будӣ, а? Ҳа, яка телефони Realme S61 харидорӣ кардагиян ва як дига телефони Хорс 20 Pro бирдагиян, ки и дизайнш ба дизайни iPhone 16 монад. Нархш боша, агар касда маъқул шуда боша, нархш 8,90 ака. Метавонед ки бинед, харидорӣ кунед. Ва якамон боша телефон харидорӣ кардагиян, подаркаш якта соату наушник омадага. Оли то қай не, брат. Боз бо я наушники дига ҳам айнои магазини Realfon дар хел подаркай, брат. Ина як телефон, якта наушник барои сивм сиякм, як така телефон подарка. О шава, рӯзои нағз истифода кунед. Ахир чӣ биромад, ака? Оли набиромада? Чӣ телефон гирифтаги, ака, худат? Телефони Samsung Galaxy S24 Ultra. Агар кадом телефонҳо дар кор шуда боша, нархҳош дар Telegram ҳастанд, метавонед ки заказ кунед. Ва якамон натуралтан 512 заказ кардагиан, чехол, стекло, блок ҳамаша чётко карда додем, яксола гарантияш. Ва мебинем, ки подаркаи тағамон чӣ мебурояд. Подаркара бикуша, ака. Так, ай подарка бела биёр. Ай подаркаи акамон биромад, бикушашко, ака. Воу, чизи даркорӣ, ака, дар любой ҷо кор меяд. Ята повербанки 10 000 миллиампер часа, брат, рӯзои нағз истифода кунед. Ака, хел чӣ телефон гирифтагӣ? Нагирифта ё чӣ ба нагирифта, брат? А, гирифтак. Та, хоб, брат, барори кор, рӯзои нағз истифода кунед, гуфти акаи Мамурҷон. Хел, ака, чӣ телефон гирифтагӣ? О, нагирифтай, брат. Агар шумо телефон дар кор шуда бошад, рақамҳо дар болои экран, барои заказ кардани телефонҳо метавонем ки бемалол занг занед. Адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутирская, торговый центр «Зелёный». Акоз дим телефонам задан, сария чи задам, диша ина ята дига телефон ба хотири ин бардоро, ки имҷоз телефон. Бачора нишон мете, ака? Я телефон дигаша бо дадремоз мепартом, бо насиби касе да боша. Ҳамин ака S24 рафте? Не, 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 инҷа ака, ина нигоҳ кунед. Ина ята дига ҳам подаркаи телефонам бо я ворган дирем, мепартом, бо насиби касе да боша. Опа, насиби касе да боша. Ина насиби касе да боша, ин телефон берам бигирем, марама. Ина марама. Доставка ба ҳама областҳои Россия, Тоҷикистон ҳаста. Шумо ҳам метавонед ки заказ кунед ва соҳиби ҳамхел подаркаҳо шавед. Адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутирская, торговый центр «Зелёный».